салом, як хабар. Теъдоди бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон боз якдо зиёд шуд. Ташкилоти қарзи хурдии амонатии ҳумо аз Банки миллии Тоҷикистон иҷозатномаи расмии бонкдорӣ гирифт ва расман ба ҳумо бонк табдил ёфт. Ба ин тартиб ҳоло теъдоди бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон ба 17 адад баробар шуд. Бояд гуфт ки ҳумо 20 соли пеш таъсис ёфт ва дар ин муддат ба яке аз ташкилотҳои пешбарии молиявии Тоҷикистон табдил ёфт. ҳоло он ба панҷгунаи калонтарин ширкатҳои молиявии Тоҷикистон дохил мешавад. Масъулини бонк мегӯянд сандуқи қарзи ин бонк 1 миллиарду 800 миллион сомонӣ ва сандуқи амонатӣ зиёда аз 670 миллион сомонӣ арзёбӣ мешавад ва бонк дар сартосари Тоҷикистон қариб 2000 нафарро бо кор таъмин мекунад. ҳоло ҳумо ба зиёда 350 000 муштарӣ хизмат расонида беш аз 120 000 қарзгирандаи фаъол дорад. тарофаи супер ултра аз едмобай 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона ба имкони интихоби 3 суперқувва пайваст шав ва аз авоқи баланси фат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.